Дар доираи сафари кории давлатии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Қатар Рӯзи миллии Тоҷикистон ва намоишгоҳи байналмилалии боғдорӣ Экспо Қатар 2023 доир гардид, ки дар он аз 80 кишвари дунё намояндагон ширкат варзиданд. Тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. 21 январи соли 2024 дар доираи сафари давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Қатар дар намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 маросими ифтитоҳи Рӯзи миллии Тоҷикистон баргузор шуд. Дар маросими ифтитоҳи Рӯзи миллии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии боғдорӣ намояндагони расмии Тоҷикистон ва Қатар, сафоратхонаҳои кишварҳои хориҷӣ дар ин давлат, намояндагони бахши хусусӣ ва доираҳои соҳибкорию сармоягузории Тоҷикистону Қатар иштирок намуданд. Тавре таъкид карда шуд, намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 дар майдони зиёда аз 1 миллиону 700 метри мураббаъ ташкил карда шуда, дар он зиёда аз 80 кишвари дунё иштирок менамоянд. Дар ин рӯз таҳти садои мутантани сурудҳои миллии ду давлат дар даромадгоҳи асосии намоишгоҳ парчамҳои давлатии Тоҷикистон ва Қатар барафрошта шуд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки гӯшаи асосии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 дар майдони наздик ба 800 метри мураббаъ ташкил карда шуда, аз намоиши намунаи меваю сабзавоти тару тоза, хушкмеваҳо, асалу гиёҳҳои шифобахш ва обҳои мусаффои Тоҷикистон иборат мебошад. Намоишгоҳ бо услуб ва нақшу нигори хосаи миллӣ оро дода шуда, намунаи ҳунарҳои мардумии тоҷикон аз қабили чӯбтарошию кандакорӣ низ дар он муаррифӣ карда мешавад. Ҳамчунин дар мавзеи назди гӯшаи миллии кишвари мо боғи Тоҷикистон бунёд карда шуда, дар он чун рамзи таҳкими дӯстии мардумони Тоҷикистон ва Қатар ниҳоли дарахтони дар Тоҷикистон парвариш кардашуда шинонда шудааст. Намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 аз 2 октябри соли 2023 оғоз гардида, то 28 марти соли 2024 идома меёбад. Намоишгоҳи Тоҷикистон дар ин чорабинии сатҳи баланди байналмилалӣ «Об барои рушди устувор» унвон гирифта, ба ташаббусҳои байналмилалии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи обу иқлим бахшида шудааст. Ба ин хотир дар намоишгоҳ дар баробари муаррифии имконияти сайёҳӣ, кишоварзӣ, содиротӣ, истеҳсолоти агросаноатӣ, фазои мусоиди сармоягузорию соҳибкорӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, иқдомоти шоистаи ҷониби Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ дар соҳаи обу иқлим, хусусан истеҳсоли энергияи сабз муаррифӣ карда мешавад. Таъкид кардан ба маврид аст, ки ҳамарӯза зиёда аз 2000 нафар ба гӯшаи Тоҷикистон ташриф оварда, бо намунаи санъати боғдорию токпарварӣ, иқтидору имконоти энергетикию сайёҳӣ ва истеҳсолӣ, инчунин ҳунарҳои мардумии тоҷикон аз наздик шинос мешаванд. Ба санаи 21 январ зиёда аз 500 ҳазор меҳмон ба намоишгоҳи Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо Қатар 2023 ташриф овардааст. Hi, I am Mohammed Al Khouri, Secretary General for Expo 2023 Doha. Салом, ман Муҳаммад Алхӯрӣ, директори генералии намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 мебошам. Ман хеле хурсанд ҳастам, ки имрӯз гӯшаи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо ифтитоҳ гардида, намояндагони давлати шумо аз намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 дида намуданд. Қобили таъкид аст, ки сокинон ва меҳмонони зиёде аз намоишгоҳи Тоҷикистон дида намуда, бо худ оид ба табиати зебову меваҳои ширину обҳои мусаффои Тоҷикистон таассуроти зиёд бардоштанд. Мо аз иштироки фаъолона ва ҳамкориҳои пурсамару умедбахши кишвари азизи Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 изҳори сипос менамоем. Good for the Tajikistan pavilion and commercial. Thank you. Я сегодня присутствую открытие павильона, официально открытие павильона Таджикистана. Честно говоря, я очень рад, что братская страна сегодня открывает свой павильон официально. И я видел много там продуктов из Таджикистана. Я слышал много про продуктов, но сегодня лично присутствую этом мероприятии, и все было очень, как сказать, на высоком уровне. И желаю вам успехов и знаю, что ваш президент, друг нашего президента, господин президент здесь. Я желаю ему тоже, чтобы его визит был очень благополучный. Таджикский, смотрю, что очень качественный, очень хороший, то есть, как сказать, и грушек прямо как запах, я этот запах груши чувствую, как будто я в районе живу сейчас, в данный момент, честно. У нас тоже в Азербайджане там, когда в район, село ходишь, а с дерева там берешь фрукты. Тоже чувство я, тоже ощущение мне сегодня был здесь, в вашем павильоне. Как да, да, от груши там, из сухофрукта, там граната, все, все было очень так, в восторге от этого. Yeah, well, thank you very much for the invitation. Ташаккури зиёд барои эҳтироми самимии шумо. Дар ҳақиқат, меваҳои Тоҷикистон, бахусус хушмеваҳои кишвари офтобии шумо, хушлаззат, шифобахш ва дорои зарфиятҳои беҳдоштӣ ва экологӣ аст ва намоишгоҳи Тоҷикистон хеле ҷолибу диққатҷалбкунанда мебошад, ки он аз маҳорат, башардӯстӣ, самимият ва меҳмоннавозии миллати шумо шаҳодат медиҳад. Very impressive. I mean, you have a lot of fruit. So good evening. I'm very glad to be here at the expo. Аз иштироки худ дар ин намоишгоҳ хеле хушҳол ҳастам. Воқеан ҳам равобити мо бо сафорати Тоҷикистон дар Қатар хеле хуб ба роҳ монда шудааст. Мо оид ба зебогиҳо, дастовардҳо, меваҳои ширин, обҳои софу зулол ва фарҳангу тамаддуни бои ғании Тоҷикистон огоҳ ҳастем. Иштироки фаъолонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо Қатар 2023 аз ҳар нигоҳ барои муаррифии Тоҷикистон хеле муҳим аст. Мо барои гӯшаи Тоҷикистон дар Экспо 2023 давлати Қатар барору комёбӣ таманно менамоем. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Экспои боғдории Қатар 2023 зери шиори «Об барои рушди устувор», ки аз ташаббусҳои глобалии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзӯи об ва тағйирёбии иқлим сарчашма мегирад, иштирок намуда истодааст. Бояд қайд намуд, ки дар Экспои Қатар зиёда аз 80 давлатҳои дунё иштирок намуда истодаанд ва дар баробари ташаббусҳои глобалии Пешвои миллат мо кӯшиш намудем, ки дар мавзӯи боғдорӣ ва инчунин дар мавзӯи сайёҳӣ тамоми имкониятҳое, ки имрӯз кишвари мо доро мебошад, муаррифӣ намоем. Имрӯз дар доираи намоишгоҳи байналмилалии Экспо боғдории Давҳа, Қатар, Рӯзи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он зиёда аз 100 меҳмонон аз намояндаҳои дигар кишварҳо ва иштирок намуданд. Инчунин намоишгоҳи мазкур бо иштироки вазири кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазири муҳити зисти давлати Қатар, яъне ки ифтитоҳ гардид ва мо дар доираи ин рӯзи миллӣ тавонистем, ки диққати бештари меҳмононро ба павилёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба ҳамаи он маҳсулотҳои кишоварзӣ, боғдорие, ки дар ин ҷо барои муаррифӣ гузошта шудаанд, ҷалб намоем.